ҳамшира харҷи мотами бобо аз они ту, сабр аз ману тараддуди ғафғо аз они ту, аз рӯи ҳавлӣ то ба лаби бом аз они ман, аз пушти бом то ба сурайё аз они ту. ин шеъри ҳаҷвии мушфиқӣ дар мавзӯи тақсими мерос ва нобаробарии зану мард ҳанӯз дар асри 16 иншо шудааст, аммо то ҷое воқеияти зиндагии имрӯзаро дар баъзе оилаҳо ҳам бозгӯ мекунад. мега ки духтар ҳаққи мерос надора, мега дар кадом қонун гуфтагия, мега ҳамура биёр мара нишон бите, мега ма ҳиссатона биброрум бута, мега ҳама ҳаққи писара, мега бачаҳай, мега қонун ба ин духтар иҷозат метиҳад ки он ҳам меросгузор аст ва аз ҳиссаи меросии падар ҳисса дорад. намехоҳем бигӯем ки ҳама мардону бародарон нисбат ба хоҳарони худ беадолатӣ мекунанд ва онҳоро бесарпаноҳ мегузоранд. фақат мехоҳам якҷо имрӯз дар салом хоҳар бубинем ки тақсими мерос байни хоҳарону бародарон дар тоҷикистон аз рӯи кадом меъёр сурат мегирад.